салом дӯстон, аслан бозиҳои зебои аврупоӣ бо вақти душанбе хеле бевақтӣ баргузор мешаванд. Онҳое ки дар хориҷи кишвар ҳастанд метавонанд бозиҳоро аввали бегоҳ тамошо кунанд ки хеле қулай мебошад. Барои мисол, бозии дастаҳои Арсенал ва Челси аз доираи рақобатҳои даври 34-уми Премер Лигаи Англия бозии марказии давр ба ҳисоб мерафт. Он бо вақти душанбе дар дили шаб баргузор шуд. Яъне метавон гуфт ки агар фарз кардем дар Москва ин бозии соати 22, яъне 2 май оғоз шуда бошад, пас дар душанбе он 3 май оғоз гардид. Новбаста ба вақт ва макон ин рақобат тамошобини худро дошт. Мо муҳимтарин рӯйдодҳои ин ва дигар рақобатҳои асосиро як бори дигар ба хотир меорем ва мегузарем ба хабарҳои дигар ки воқеан бисёриҳоро хайрон кард, махсусан он чӣ ки бо Месси рӯй дод. Видеои моро то охир тамошо кунед, агар ҳамаи маълумоти заруриро пайдо хоҳед кард. با نزدیکی در توپ 5 چمپیونات‌های اروپایی قهرمان‌های لیگ معلوم می‌گردند. ناپولی را ضرور است که در مهمانی اودینزه را مغلوب سازد. منچستر یونایتد با مهمانی برایتون می‌رود. میلان کوشش می‌کند از لاتزیو خول به دست آورد. اینتر بریم نزد مورینو می‌رود. چگونه سورپرایزها ما را دست‌ها تیار کردند. تماشای همه این رقابت‌ها را با سرپرست ویدیوی ما شرکت 1x بازم جالب‌تر کنید. در آنجا رجیستراسیای اوسان پر کردن مبلغ از تمام گوشه و کنار دنیا، ولی از آن مهم بونус تا حجم $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аммо бародарон, донед ки онҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. бозӣ кунед, вале одат накунед. дербии Лондон ҳамеша диққатҷалбкунанда аст, чун ин бозӣ дар даври 34-ум аз ҳама дертар баргузор шуд. барои Арсенал имконияти хуби баромадан ба зинаи аввал буд, чун то ин рақобат Сити бори аввал дар ин мавсим ба зинаи якум баромад. ду голи аввали Мартин Эдегор копи паст, яъне дугоник буданд. бозӣ метавонист бо ҳисоби 6-0 тамом шавад. омори зеботарини футболбозони Арсенал, Жезус голи даҳуми худро дар мавсими ҷорӣ зад ва ин маънои онро дорад ки дар байни топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ Арсенал ягона дастае аст ки 4 футболбозаш беш аз 10 гол доранд. Жезус ба Сака, Мартинелли ва Эдегор ҳамроҳ шуд. Лемпард метавонад агенти навбатии 007 шавад. ин мағлубияти шашуми ӯ дар Челси буд. дар Испания Реал ва Барселона бар зидди дастаҳои Реал Сосидад ва Осасуна ҳунарнамоӣ карданд. Реал Мадрид аз рӯи адолат мағлуб шуд. Сосидад аз онҳо дар тамоми мавқеҳои майдон беҳтар бозӣ мекард. ба дифои Реал бояд гӯем ки Винисиус ва Бензима дар бозӣ набуданд. Текефусо Кубо гӯё ба мадридиё собит намуд ки беҳуда ба ӯ дар ҳайати Реал ҷо пайдо накарданд. пас аз мағлубият Карло Анчелоти дар нишасти матбуотӣ ишора кард ки мо бояд дар хатти дифоъ ба чунин хатоҳо роҳ надиҳем. дар ҳимоя вобастагии мо аз Куртуа беҳад зиёд аст. ба ман ин писанд нест. мо бояд роҳи ҳалли ин масъаларо ёбем. ба эҳтимоли зиёд Мадрид таслим шудааст ки дигар ба Барса расида наметавонад. шояд тамоми қувваи худро барои Лигаи Чемпионот ҷамъ карда мемонад. бар зидди Сити бояд ҳамаи нерӯи худро як мушт кунад. дар акси ҳол Холландро бо ҳамдастагонаш манъ карда намешавад. Реал пеш аз ин аз Жирона шикаст хӯрд. бозии навбатӣ бошад бар зидди Манчестер Сити мебошад. мағлубияти Реал Барселонаро дар даври навбатӣ қаҳрамон мекунад. Барса дар рақобат бо Осасуна бо ҳисоби 1-0 ғалаба кард. мураббии даста Диего Симеоне мебахшед Хави пас аз бозӣ ишора кард ки қаҳрамоншавӣ дар чемпионатҳо мушкилтар аз мусобиқаҳои аврупоӣ мебошад. дар Олмон дастаи Лейпциг ягон имконият ба Фрайбург дар майдонашон надод ва бо ҳисоби калони 5-1 ғолиб шуд. Тулуза пас аз чемпионшавӣ дар ҷоби Фаронса ба худ наомад ва аз дастаи Ланс мағлуб шуд. ситораи дастаи Байер Ливеркузен Муса Диаби дар маркази таваҷҷӯҳи чандин дастаи аврупоӣ қарор дорад. яке аз чунин тимҳо ин Реал Мадрид мебошад. Флорентино Перес барои мавсими навбатӣ мехоҳад иқтидори дастаро бузург кунад. барои қавӣ гардониндани зарфияту иқтидори мадридиё Перес мехоҳанд чандин бозингарро даъват кунад. аммо мушкилӣ дар ин масъала метавонад дар ҳолати дигар бошад. Муса Диаби худашро бозингаре намеҳисобад ки танҳо барои қавӣ кардани ҳайати захиравӣ истифода шавад. ин футболбоз барои корномаи худ нақшаҳои бузург дорад. гузашта аз ин ба ғайр аз Реал Мадрид боз чандин дастаҳои дигар ба Диаби таваҷҷӯҳ доранд. дар байни онҳо Арсенал мақоми хос дорад. дастаи шаҳри Лондон аз дигарон пештар ба ин футболбоз таваҷҷӯҳ карда буд.
то ҳол маълум нест ки Диаби ба кадом чемпионат рафтан мехоҳад. Тибқи маълумотҳо гирду атрофи Мусо Диаби ба ӯ тавсия доданд ки на Реал балки Арсеналро интихоб кунад. Зери роҳбарии Артета Диаби метавонад боз як зинаи дигар боло рафта, пас он Реал ӯро на танҳо бозингари ҳайати захиравӣ, балки баиси футболбози ҳайати асосӣ даъват кунад. Дар мавсими ҷории Бундеслига ин футболбоз 9 гол ва 7 ассистро ба номи худ муҳр задааст. Джейден Санчо дар дастаи Манчестер Юнайтед мавқеи худро пайдо накард. Аз ин лиҳоз Боруссия Дормунд умеди онро дорад ки истораи англисро боз ба сафи худ баргардонад. Санчо дар рафти мавсими ҷории Премер-лигаи Англия 5 гол ва 2 ассист дорад. Он оморе ки аз футболбози англис дар шаҳри Манчестер интизор буданд, ӯ бароварда карда натавонист. На танҳо дар мавсими ҷорӣ, балки дар мавсими гузашта бозиаш дар сатҳи хуб набуд. Вақтҳои охир бозингари англис каме ба худ омадааст ва дар 2 бозии охир голу ассистам ба номаш муҳр зад. То охири мавсим ӯ ба пуррагӣ ба эътимоди Тенхак ворид шавад, аммо дар ҳамин шабу рӯз ӯ футболбози асосӣ дар МЮ нест. Олмониҳо мақсад доранд ки барои харидани Санчо маблағ сарф накунанд. Дар Дормунд нақша карданд ки собиқ бозингари худро тавассути аренда ба Сигнал Идуна Парк баргардонанд, ва аммо Манчестер Юнайтед ба чунин ҷараёни кор розӣ нест. Манкунианҳо танҳо ба варианти фурӯхтани Санчо розигӣ дода метавонанд. Барои футболбози 23 сола дастаи шаҳри Манчестер 65-70 миллион евро талаб мекунад. Аслан Боруссия Дормунд бозингаронашро бо чунин нарх мефурӯшад, вале инҷо МЮ мехоҳад ҳолати баръакс бошад. Арабҳои қатарӣ Мессиро барои рафтан ба пеши арабҳои саудӣ муҷозот доданд. Тибқи хабарҳо Лео Месси ба муддати 2 ҳафта аз сафи дастаи асосии ПСЖ берун карда шуд. Ин як навъ ҷазо ба футболбози аргентинӣ аст. Сабаби асосии ин рафтан ба Арабистони Саудӣ мебошад. Шумо аллакай дар ин бора хабар доред ки Лео бо аҳли оилааш ба Арабистон рафта, аз он ҷо аксҳоро дар саҳифаҳои иҷтимоии худ ҷо дод. Ин ба роҳбарияти дастаи ПСЖ писанд наомадааст. Маълумотҳо аз он мегӯянд ки сармураббии ПСЖ Кристоф Галтье ва директори варзишии клуб Луиш Кампуш ба Месси гуфтанд ки агар бозӣ бо дастаи Лариан бо ғалабаи ПСЖ во ё ҳадди аққал бо мусовӣ анҷом ёбад, пас Месси ҳаққи рафтан ба Арабистонро дорад. Дар акси ҳол ӯ аз Фаронса ба ягон ҷо бояд наравад. Тавре шумо медонед он бозӣ бо мағлубияти ПСЖ ба анҷом расид, аммо Месси новобаста ба шикасти даста ба Арабистони Саудӣ сафар кард. Ду бозии навбатӣ бар муқобили дастаҳои Аячо ва Труа хоҳанд буд. Ин дастаҳо дар мавқеи 18 ва 19 қарор доранд. Пас аз дидани мавқеи рақибони навбатии ПСЖ ба андешае метавон фурӯ рафт ки барои Месси ин муҷозот аст ё ин ки туҳфа. Чунон меномояд ки ПСЖ ба Месси 2 ҳафтаи дигар имконияти истироҳатро фароҳам овард. Суҳбати Алхилайфӣ ва Месси гӯё чунин буд: алло, Месси, ту дар куҷоӣ? Чӣ хел дар куҷо? Дар Арабистон. Охир Лео, мо ба ҷомеа рафтани туро ба Арабистон чӣ гуна фаҳмонем? Раис, гӯед ки мо Мессиро 2 ҳафта аз ҳайати даста берун мекунем. Фикри хуб, окей, ҳамин хел мегӯем. Набудани Месси имконияти хуб дар ду рақобат барои Мбаппе хоҳад буд, то ӯ шумораи голҳо ва ассистояшро бештар кунад. Як чизро бояд холисона иқрор шавем ки агар Роналдо бе иҷозати даста ва берун аз шартнома амал мекард, ӯ ба маротиб хейти зиёд мегирифту фашист мебароварданаш. Аммо Месси чунин хейт нахоҳад гирифт. Сабабро худатон дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, боидам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.